инҷо бинои собиқ сехи мармари корхонаи воҳиди экспедитсияи иктишофии геологии моғиён мебошад. дар ин ҷо муддати 10 сол мешавад ки яке аз кормандони собиқ ва имрӯзаи корхона Малико Ботурқул бо аҳли оилааш бо имкониятҳои маҳдуд ва шароити хеле вазнин зисту зиндагӣ доранд. аъзоёни ин оила аз 5 нафар иборат мебошанд: падару модар ва 3 нафар фарзанд. аз сабаби набудани манзили зист, замини назди ҳавлигӣ, маблағи кофӣ, ин оила то имрӯз натавонистааст то манзили зисти худро дошта бошаду як зиндагии хубу арзандаро барои худ ташкил бидиҳанд. падари хонадон Малико Ботурқул солҳои тӯлонӣ мешавад ки дар ин корхона кору фаъолият дораду бо маоши ночизи хеш зиндагии оилавиашро пеш мебарад. модари хонадон Шамсиддинова Баҳринисо дар кӯдакистон фаъолият дошта маблағи моҳонаи ба даст меовардаи ӯ низ барои таъмини пурраи оилаашон басандагӣ намекунад. ба заъми ин саломатии падар ва модари хонавода хуб набуда барои табобат ва бартараф намудани мушкилии саломатиашон маблағи кофӣ надоранд. 2 нафари фарзандони оила донишҷӯ ҳастанду як нафаре аз фарзандон дар мактаби миёна таҳсил мекунад. бо вуҷуди мушкилотҳои ҷойдошта аз лиҳози иқтисодиву иҷтимоӣ падару модар то имрӯз талош карданд то фарзандони худро дар роҳи миҳанпарастиву ватандӯстӣ ва соҳиби илму маърифат шудан ҳидоят созанд. имсол фарзанди калонии ин оила ба яке аз омӯзишгоҳҳои олии Русия дохил шудаасту аз сабаби банд будани роҳ ба таври фосилавӣ таълим мегирад. фарзанди дуюмини ин хонадон бошад дар коллеҷи тиббии шаҳри Панҷакент ба таври шартномавӣ имрӯз таҳсил мекунад ки пардохти ҳаққи таҳсили ӯ низ мушкили дигареро дар ин оила ба вуҷуд овардааст. модари хонадон дарди дили худро оиди мушкилотҳои ҷойдоштаи оилааш чунин қисса кард. ман Шамсиддинова Баҳринисо Қурбонбоевна. ман дар маҳаллаи Боимруд Холмруд дар мармарни цехи ҳамин шаҳраки геологҳо ки тобеъ ба корхонаи иктишофи геологии моғиён аст иҷора мешинам 10 сол бозо. шароити зиндагиам хеле вазнин аст. соҳиби 3 нафар фарзанд мебошам. худам саломатиам он қадар хуб нест. почем инвалиди гурӯҳи 2 мебошад. маъюб мебошам. чӣ багӣ почем анча мелангам. касал ҳастам, бемор ҳастам. бо вуҷуди бемориям ман 22 сол бозо дар Кӯдакистон кор мекунам. аввал дар Кӯдакистони Афсона кор мекардам. аз сабабе ки раҳаш дур буд, рӯзи кори то бегона буд, саломатиам ки бекор буд, аҳад ҳалок монда мешудам, маҷбур ба Кӯдакистони номери 9 рақами 9 меҳргон омадам. унҷаям мураббия шуда чанд сол кор кардам. 390 сомон маош мегирифтам. маоше ки дар Кӯдакистони меҳргон кор мекардам. аз сабаби он ки ман раҳпулӣ надоштам, роҳкиро надоштам, ки баъд ҳамин Кӯдакистони бойчечаги яло ки ба ман наздик буд, ҳам саломатиам бекор буд, ҳам почем ки аз он медодам ба ҳамин Кӯдакистон мураббия шуда 2 сол 3 сол бозо кор карда истодам ки агар ман хуб дониши нағз дорам. худам ифтихорномаҳо гиртаги дар тамоми Кӯдакистон ҳама мешиносадам ки чихе донишам нағз. аз сабаби ки ман маблағ надорам, шароити дар як ҷо хонда гашта донишама инкишоф дода надорам. дар ҳамин Кӯдакистон ҳам тег мураббии оддӣ шуда кор карда 460 сум музди маош мегирам ки ин ҳатто ба хӯрдани бачаҳом ҳам намерасад. фарзанди калонем 4 сол аз банкҳо қарз гирифта донишгоҳро хонондам. мана ҳамин соли ҳозира ба имтиҳон супурд, бо тариқи онлайн имтиҳон супурд, ба шаҳри Россия дохил шуд, ба бепулеш дохил шуд. чиба ки дониши хуб дошт бачаем, барои аз рӯи донишаш гузашт.
اکو حاضر حتی مبلغ ندارم که به همین یک کامپیوتر می یک چیزا گیرم و این درسش به حضور خونه حاضر خودش هر شب به طریق تلفنی مای دیکک همین درسش خوندوس از طرف رسی معلمش درس میگذاره این همون تلفنی مای دیکک دی عذاب و رنج کشیده خونده ایستاده است راه ها محکم همه دیدوس وضعیت بسیار بیکاره رفته هم خونده و هم کار کرده نتونسته است مثل شرایطم احد وزن نشده است دخترچه‌ام همیشه بعد صنف نو به کالج طبی شهرمون امتحان سپرد با بلی بلند سپرد چه که دانشش خوب بود از سبب که من شرایطی پول نداشتم شرایطی یگان شناس هم نداشتم دخترچه‌ام به پولکش داخل شد گره ناله ها کردم کتبان توی نمیخوانونم گفتم من شرایط ندارم بیا رو مکتب تخون این گره کرد شب کم به همین کس چیکار کنیم گفتم رو مکتب تخون خانه بیویش رفت از گریست است که من همه ایم پول ندارم که من خونم او من نمیخونم گفته گری ناله کرد با اکوی او کم که رحمش آمده است گفته اینکه نه رو خام او نیمی پولت میگرسونیم گفته همین شوق بچه نگراند گفته آخه خدا شما پولای همین دانشگاهش نیمش سپرده همین هم با همون درساش اکوما میگم که یک درسم پرتا این درسش همون طریق اینترنت نویسد و پگرود و دور نگیرد که من شرایطی پولتی ندارم در دخترم حتی گفتم که من شرایطی در تو پولتی ندارم دیداسی من چه الله خودم احوالم وزنی خانم پولی به آخرین دارم برای وکالت در جوش مانده خودت خون که من با پولی به ها نگوی فرزند سیوم در مکتب تحصیل کرده است استاد است در صنف 3 هفته گذشته تربیت جسمانی شد یک فوتبال که شورتی کشه هم تو دادم گفتم بچه من قلتی در تو فرم خرید ندارم همین بر گفتم زلت گرم بودگیست هم تربیت جسمانی تگیرو گرزم 10 سال بازار در همین شرایطی که حاضر دارم زندگی کرده ایستادم من دیوال ها در تپم گشته ایستاده است خودتون چه خیلی که دیدتون علاقه دیوال پتون در حالت صدموی و گرفتار شده ایستاده است ناقل کار یک زمین جمعت یک بارون سختتر بارم گشتنش ممکن در روی همه خانه که من یک تا خانه بشت زندگی کراسیم بانی این خاندان میگویند بارها آیدی رفع نمودن مشکلاتها و دریافت راه حل آن به مقامات‌های دخلدار مراجعت کردند اما متاسفانه تا امروز کسی به دادشان نرسیده و این مشکلات جای داشته عائله‌شان را بررسی نکرده است. من چند بار آیدی همین مشکلیم به حکومت 1-2-3 بار عریضه ها نوشتم به پیشاشون در آمدم حتی اهمیت ندادن نه حکومت آمدن و نه دیگروش پرسان شدن که چی احوال داری عریضه من نوشتم بردم چند باری که بردم حتی اهمیت نمیتیند نه اهمیت میتیند نمیگن که تو چی احوال داری نمیگن اکنون نمیدونم به کی مراجعت کرده احوالم رو گویم جای رفت ندارم پیش کی روم نمیدونم عرض دلم رو به کی گفتن هم ندارم نمیدونم به پیش کی روم معاشی که من میگیرم نقلم به همه خورد و خوراک فرزندانم حتی هله میرسد چه بکی احد معاشم هم کم چه بکی زندگی احد وزنین است فرزندم در دانشگاه ها تحصیل کرده ایستاده است دخترم حتی خراجات همون دانشگاهی همین کرده نتونسته ایستادم پولی که میگیرم به پول دانشگاهی همین هم نمیرسد چی بگی زندگی بچه ها نخورده نمیتواند مثال طاقتم تاق شد اجالم سر شدم حتی چند بار برای بچه های هم گفتم که من اخیر رفته خودم میگوشم که من اجالم سر شدم من تاب و طاقت دیگه اینقدر غصه برداشتن ندارم فرزند دارم گفتم ای نخواه شما مون اوله نکنید که همه روح خودکشی گرید
جای رفت ندارم. گفتم بودم بهزار چیکار کنم نمیدونم. در بچه هم همه خیلی گفتم از زندگی بودم سیر شدم همه حیات. падари хонадон ки солҳои тӯлонист дар корхонаи воҳиди экспедитсияи иктишофии геологии моғиён кору фаъолият намуда барои пешрафти он саҳми арзандаи худро гузоштааст, имрӯз бехонаву дар муҳтоҷу маъюс гаштааст. ӯ дар бораи мушкилоти оилавияшон чунин қисса кард. ман Маликов Ботур зиёда аз 15-16 сол дар идораи геолог кор мекунам. соҳиби 3 фарзанд ҳастам. 22 сол шуд ки оиладор ҳастем. сабаби дар инҷо омадани мо як бародарамро оиладор кардем ки ҷои манзили мо инқадар нағз набуд. баъд аз он ҷо баромада қариб 8 ҷо 9 ҷо иҷорачинӣ кардем. аз сабаби набудани иҷорапулӣ ман ба раиси идорамо муроҷиат кардам. он кас монро оварда бана ҳамин тобӣ ки пештар идораи геолог буд, ҳамин корхона ҳам ҷоиштани ман марамор сех буд. ҳама раиси муҳтарам моно овардан ҳамҷоба ҷовуҷо кардан вақтинча ки мо иҷорапулӣ надоштем китем ки сабаби ки ман худам бемор будам. почаҳом бисёр азоб метиҳад. чанд бор хуҷам, чанд бор душанбе ҳам хело ёрдам кардам. хиши таборам рафтам, ягон натиҷа надидам. ягон 1 кило 2 кило бора баштарам мумкин гуфта духтуро дар иҷоза надоданд ман ки ҳам хел бори вазнин набардор. шаб хоб надорам, поам азоб метиҳад. ман раҳгарди ман қаин шудааст. раҳ мегардам бо ним саат мешинам бор рагашта меравам. имконияти кори вазнин кардан надорам. саломати худамам хуб нест. беғараз аз поам боз сарамам дар мекунад. оилае ки даромади моҳонааш 840 сомонӣ аст чӣ гуна метавонад соҳиби манзили зист шуда бошад? маблағе ки онҳо бо сад ранҷу заҳмат ба даст меоваранд барои пардохти ҳаққи таҳсили фарзандон, пардохтҳои коммуналӣ, хӯрокаву пӯшокаашон кофӣ набуда, аъзоёни ин оиларо дар зиндагӣ маъюсу ғамгин кардааст. замоне ки мо вориди ин оила шудем, шом фаро расида буд. модари хонадон барои фарзандонаш мехост таоме омода кунад, вале маълум буд ки ҷуз картошка ва равған дигар чизе барои омода сохтани таом вуҷуд надошт. модар бо ашки 6 қатор, бо дили пур аз ғам барои фарзандонаш аз он маҳсулотҳои ҷойдошта мехост як хӯрдание омода созад. фарзандони ин хонавода ба таври кофӣ донишу савод доранд. мехоҳанд таҳсили худро сарбаландона ба итмом расонида соҳиби маълумот бигарданду ба халқу ватани азизашон хидмат бикунанд. чӣ тавре дар боло гуфтем, аз сабаби банд будани роҳ дарси онҳо фосилавӣ ба роҳ монда шудааст. аммо набудани таҷҳизоти зарурӣ аз ҷумла компютер фарзанди ин хонадон бо як телефон ки ба таври хуб ҳам кор намекунад кӯшиш дорад то дар дарсҳо фаъолона иштирок дошта бошаду дар таҳсил аз ҳамсабақонаш қафо намонад. фарзанди дуюми ин хонадон ки гуфтем дар коллеҷи тиббии шаҳри Панҷакен таҳсил мекунад, кӯшиш мекунад то ҳар як супориши устодонашро сарбаландона иҷро намояд. албатта чунин вазъи вазнини зиндагӣ ба рӯҳияи фарзандон низ бетаъсир намемонад. онҳо аз ояндаи худ дар ҳаросанд. мисли дигар ҳамсолон ва ҳамсинфонашон орзуҳои зиёдеро дар қалби ҷавонашон доранд, аммо намедонанд чӣ гуна ва бо кадом роҳ хоҳишоти қалби худро бароварда бисозанду як ояндаи хуберо барои худ бунёд намоянд. падару модари хонадон дар шикваанд аз оне ки наметавонанд тамоми эҳтиёҷоти фарзандонашонро бароварда бисозанд. ҳатто барои харидорӣ намудани лавозимоти таҳсилашон низ маблағи кофӣ надоранд ва баъзан барои пӯшокаву хӯрока аз хешовандони худ ва ҳамсоягонашон дасти кӯмак мепурсанд. ман бобониёзов матлубҷон, ман ҳамсояи ҳамин оила ҳамҷо ба ҳамсоягӣ зиндагӣ мекунем. инҳо бисёр ба ҳолати вазнин зиндагӣ кардем дар ҳолати садамавӣ. масалан як шаб ними шаб буд кириши хонашон афтид. ман ба ҳамсоягӣ инҳоро бедор кара бохабар кара аз хона берун биро ҷиғ зада нишон додамашона.
шароитошон вазнин, манам киришошон, манам хона ба зиндагӣ каротин скалат ба мисол. аз нафарони хайрхоҳ мехоҳем ки ба ҳамаи оила дасти кӯмаки худро дароз кунанд, ёрдам кунанд. мана шароитошонро дида ҳамин хулоса буроретон худотон. ҳамеш ман ҳамин киришаҳошон ғалтӣ дод, хонаҳошон бисёр ба ҳолати вазмин зиндагӣ каросин. ҳамаошон дар як хона хоб меранд, мисол шароитошон вазмин мисол. сардори ҳамин хоҷагӣ бемор як шаб касал шудан, шаб ними шаб маро занг задан, мисол бо ёрдам карда ба балниса буридимашона. бо душанбе дубор се бор рафта омадам, мисол пул ёрдам кардем, рафтам омадам. кӯмаки худро дариқ надониста ба ҳамаи оила ёрдам кунитон кори савоб аст. чуноне дар боло зикр кардем, саломатии ҳам падар ва ҳам модари хонадон низ хуб нест. тибқи ташхиси табибон, падари хонадон бояд бистарӣ бишаванду табобат бигиранд. аммо аз сабаби набудани маблағи кофӣ ва шароити тоқатфарсо, ин падари аз дард хаставу аз парешонӣ ғамгин гашта намедонад чӣ гуна ба дарди худ шифо ёбад. озору азияти зиндагӣ ба ҷисму рӯҳи модари хонадон низ бетаъсир намондааст ва ӯро низ бемор намудааст. ҳаргоҳ ки ба чеҳраи падару модари хонадон ва ҳар яке аз фарзандони ин оила назар мекунем, аз нигоҳи онҳо ба дурустӣ пай бурдан мумкин аст ки онҳо аз зиндагӣ хаста шуданду ноумед гаштанд. модари ин хонадон аз ҳукумат ва нафарони хайрхоҳ хоҳиш менамоянд то барои ҳалли муаммои ҷойдошта дар зиндагиашон дасти кӯмак дароз намоянд. аз ҳукумати шаҳри Панҷакен хоҳиш дорам ки мисол ба мо хона ҷудо кунанд ё шароити муҳити зист ҷудо кунанд ки мо рафта дар ҳамонҷо зиндагӣ кунем. аз одамои хайрхоҳам мехоҳам ки дасти ёрӣ ба мо кӯмак дароз кунанд ки аҳволамон бутун вазнин аст. аз ҳукумат ва бародарони хайрхоҳ хоҳиш мекунам ки ба мо кӯмак кунанд. дар пеш фасли сармост. ин биное ки шумо мебинед хусусӣ шудаасту молики он аз ин оила хостааст то ба таври фаврӣ ин ҷоро тарк кунанду ҷоеро барои зисти худ пайдо созанд. аъзоёни оила дар ҳайратанд ки ба куҷо бираванд, чун на маконе барои зист доранду на роҳе барои рафтан. мо умедвор ҳастем ки ҳукумати шаҳри Панҷакент, соҳибкорони хайрхоҳи ин диёри зарнисор барои рафъи мушкилоти ин оила дасти кӯмак дароз мекунанду аз лиҳози моддиву маънавӣ ва иҷтимоӣ мушкилоти оилавияшонро ҳаллу фасл менамоянд.